дар Авторадио. наздикону пайвандон ва дӯстону ҳамкорони Фаридун барои видо бо ӯ назди ин бино ҷамъ шуданд. марги ногаҳонии ин ҷавон аҳли хонавода, пайвандону наздиконашро дар ҳолати шок қарор додааст. ҷани худам буд, дар радио телевидение кор мекард. фақат айдаҳанш гапи хуб мебарам. ман ягон бор мо ҳоли гапи бад айдаҳани ва шиндагӣ нестем. худо дунёшо обод гардонад. Фаридун Хайруллозода хатмкардаи риштаи иқтисодии донишгоҳи Славянии Русия ва Тоҷикистон буд, вале рӯ ба кори эҷодӣ оварда, ҳанӯз дар синни ҷавонӣ ҳамчун як ровии муваффақ муаррифӣ гардид. Фаридун аз хурдсолиш мешиносам. Падараш бисёр мехост рӯзноманигор шавад. Кофишорӣ мекардем ки равад рӯзноманигор, чунки аллакай бо таҷрибаи чандсолаи кори дар телевизиони Сафина рӯзноманигори омода аст, тайёр аст. Лек худи раҳмати Фаридун мехост риштаи иқтисодшинос шавад. Иқтисодшинос рафт хонд, лек кори рӯзноманигориро тарк накард. мақомот сабаби марги Фаридун Хайруллозодаро то ҳол расман шарҳ надодааст. дӯстону ҳамкоронаш гуфтанд, ӯ бардаму солӣ менамуд. баъзе ҳамсуҳбатони мо дар суҳбатҳои бидуни сабт гуфтанд, яке аз фарзияҳои маргаш худкушӣ аст. то чанде ки ман медонистам, Фаридун аз як бемории қалб каме азият мекашид, вале он қадар ҳам мушкил ё ин ки он қадар ҳам ҷиддие набуд ва албатта барои ман бисёр ногаҳонӣ буд. субҳ вақте ман сторизҳои якчанд нафарро дар Инстаграм дидам, аслан бовар намекардам. фикр кардам шояд дурӯғ аст ва то ҳол бовар надорам. ҳоло симои сардашро дидам дар боло ва то ҳол дар ҳолати шок ҳастам. модари Фаридун ки дар Русия будааст, ҳоло дар роҳ ба сӯи Душанбе аст. бинобар ин маросими ба хоксупории ӯро ба бегоҳӣ имрӯз гузоштанд. Фаридун ҳанӯз аз соли 2006 дар барномаҳои телевизиони Баҳористон ровигӣ мекард. соли 2009 ба телевизиони Сафина гузашт ва муаллифи чанде аз барномаҳои ин телевизион буд. як муддат дар шаҳри Москави Русия иқомат доштааст. ӯ муаллиф ва ровии якчанд тарҳҳои радиоӣ дар радиои Ватан низ буд. соли 2018 директори радиои Ҳамсадо шуда, сипас директори генералии Авторадио Тоҷикистон шуд. соли 2017 Фаридун барои фаъолияти пурсамар дар шабакаҳои иҷтимоӣ соҳиби ҷоизаи беҳтарин блогери Тоҷикистон шуд. аз ӯ як духтар ба ёдгорӣ мондааст.